ҳозир доранд я бурӯб ё я футболкаи тинук. дар гарданшон овезон ягон марка телефон. мегӯй компания чият баноз мега вабило. агар ки ту зангирӣ номероша мегирӣ қатиш мешави шинос қавта мекана халос. аввалаш ало ало баъд мемонӣ дар бало. 10 секунда сар мешад гӯшу майнат кар мешад. аввал мега лабайҷон ай ӯ дар нест меҳрубон. дар охири гап мега $3 бигзарон. ана сар меша ҳаёт мекуната банкрот. дар гӯшакот мепара ай шоти ту мечара. бо духтарои қишлоқӣ дига кай гов медӯшанд уҳо амода меган киртаи танг мепӯшанд. баъзеҳо доранд атлас ва қаври киртаи миллӣ ё айзону болоя ё ду бардаридагӣ. гӯшпоракошон дар гӯш дар чашмо сирмаву туш 3 кило шикатура шакидай дар лаву рӯш. неке и ҳилаям зӯ хушрӯ мешавем ба зӯ. бо хокҳои хитоӣ хитона мекунем шикатур. яке ки авр мехеза борони сахт мереза. вой бар ҳоли хушрӯғӣ шикатуро мереза. гуфтем ҳаматарафа духтаро нашен хафа. ба и аҳволи шумо талхаи зангир мекафа. бори дигар тӯй муборак бошад. домоди арӯси нозанин ва азизони дил, бори дигар қадами якояки шуморо хайраманда мегӯем.